لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастед. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. тамошобинони азиз, дар инҷа боша хӯроки шом тайёр кардастам. ба шома соус мекунем камтарак. ҳама маҳсулоташома шушта тоза карду манам хикада реза мекунем. дар соус мо тифтели меандозем. влога то охиша тамошо кунем дӯстони азиз. дӯстони азиз, хӯрок камтарак ҷӯшида, анаки тифтелоро меандозем, мемонем хӯрок тайёр мешавад. то тифтело пухтана, то хӯрокно тайёр шудана, сар мекунем салата. ҳама маҳсулотое ки барои салат дар болу ман шушта тозашон кардам, анам фикада резашон мекунем. дар тайёрка мемонем. مادرم غربت چرا تو را کرد از من جدا. مادرم غربت چرا تو را کرد از من جدا. مادر تو را من کم دارم، بیا بی تو من غم دارم. хӯроки мо тайёр шуд дӯстони азиз. ана ҳамихе омада хӯрока мекашем дар тарелка, баъдан барои дастархона мебарем. ша хӯроке ки хеле манағз бинасост, хӯроки назидаи кӯдак. дар рӯи хӯрок мо камтарак зелин кардем. тамошобинони азиз, ба мо иштиёи таом, кадоми худиса бабаёнам иштиёи таом, беҳад хӯроки болаззати осон тайёр кунадем. тамошобинони азиз, влоги имрӯзара дар ҳаминҷа ба охир мерасонем. аз ҳамаи шумо миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. шумо ҳастем ки канали мо пеш меравад. касоне ки обуна шудагӣ нестанд, обуна шаванд, яъне ки подписатсия кунанд, лайку комментария фаромӯш накунанд. хайр, дар паноҳи худо бошед мардуми хуби